ассалому алайкум бародарони азиз меҳрубон. мо боз гуфтем барои шумо якчанд мошини арзонтар хубтарро гуфтем. Канали мо навай, подписатсияро фаромӯш накунед ва лайкро. Мезгарем ба мошини якум. Мошини якум мо ваз 2112 соли 2005. Моторш бошад 1.6. сӯзишвориш газай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. коробкаш бошад механикай. қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. нархиш бошад 16000 сомония. ба рубли имрӯзаи мо бигардонемш 90000 рубл мешавад. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экране. занг бизанем маълумоти хубтарро аз шумо дастрас кунем. мезгарем ба мошини навбати мо. мошини навбати мо ишам ваз 12 соли 2010. моторш бошад 1.6. сӯзишвориш газ ва бензин. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. нархиш бошад 12000 сомония. ба рубли имрӯзаи мо мегардонемш 67000 рубл мешавад. рақамҳои соҳиби ҳамин мошин дар рӯи экрана. занг бизанем гуфта бояд чӣ муомила мекунем қайдтон. мезгарем ба мошини навбати мо. мошини навбати мо Daewoo Tico солиш 1996. моторш 0.8. сӯзишвориш бензин ва газай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. коробкаш бошад механика. нархиш бошад 12000 сомония. ба рубли имрӯза мо бигардонемш 67000 рубл мешавад. рақамҳои соҳибиш дар рӯи экране. занг бизанем гуфтем бо як чӣ муомила мекунем қайдтон. мезгарем ба мошини навбати мо Opel Vectra. соли 1993. моторш бошад 1.8. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. сӯзишвориш бензин ва газай. коробкаш бошад механикай. қарор дорад дар шаҳристон. нархиш бошад 15000 сомония. ба рубли имрӯзаи мо бигардонем 84000 рубл мешавад. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрана. ки занг бизанед бо маълумоти хубтару бештару айхди дастрас кунем. бояд чӣ муомила мекунем гуфта. одамои хайрдор фақат занг занад. мезгарем ба мошини навбати мо. мошини навбати мо Nissan. соли 1996. моторш бошад 1.6. сӯзишвориш бензин ва газай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. коробкаш механика. нархиш бошад 14000 сомония. ба рубли имрӯзаи мо бигардонемш 78000 рубл мешавад. рақамош ҳамондай дар рӯи экран. занг бизанем гуфта бояд чӣ муомила мекунем. мо омодаем. мезгарем ба мошини навбати мо Opel Caravan. соли 1992. моторш бошад 1.6. сӯзишвориш бензине. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. коробкаш бошад механика. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархиш 16000 сомония. ба рубли имрӯзаи мо бигардонемш 90000 рубл мешавад. рақамоша дар рӯи экран монда. занг бизанед бо кидом қайдтон чақчақ мекунам. мезгарем ба мошини навбати мо. мошини навбати мо Mazda. соли 1998. моторш Дай. сӯзишвориш бошад бензинай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. коробкаш автоматай. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархиш бошад арзонака 10000 сомония. ба рубли имрӯзаи мо бигардонемш 56000 рубл мешавад. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ то видеои оянда мунтазир бошед. саломат бошед.